Майлаш. Телефони Redmi A3. Телефон потоки нав омадаги, зиёда ай 30 штук зиёд омадаги. Телефон сами главный яким дараҷа мегум, тез сразу мегум нархаш ай 6990 рубл сар мешава то 7990 рубл. Памяти 64 ба 3 ва памяти 4 ба 128 мешава. Телефон дар характеристикаш сразу коротко када гап мезанам. По 17 мегапиксел основной камера, 2 мегапиксел дополнительная камера дора. Телефон 8 мегапиксел фронтальная камера ва 5000 мАч батарейка дора. Дар ин комплектация телефон чия? Якта кабел оригинал ай компания Redmi хидаш ва якта дига блоки даҳватае ки мисол оригинал дар заводской дар ин комплекти хидаш дохил шудаги. Телефон чӣ хеле гуфтем арзонай. Хубиш дар чия ки арзонай ҷои зарядякаш боша Type-C. Плавши экрана бинен чӣ хеле кор мекуна. Коркини экран дисплейша хитон тамошо карда ва баҳотен. И боша камераи основнойша ки 17 мегапиксел камера мекуна. Мисол якта сурат мегирем ва мебинем ки чанд қадар пеш мебура. Телефон то 10 баробар пеш оварда метавона. Қади iPhone 15 Pro Max неву, мақсад қади ҳамун суми хидаш, дар суми хидаш ҷавобгоя телефон. Набинем картсафаша чӣ хеле сурат мегирад. И бит камераи основнойш. Ай боша камераи фронтальняшай, нахтон бинем ки мисол чӣ хел фронтальная камераш камера мекуна. Так, бо дуруни настройкаш, ворди настройкаш мешавем. Так, настройка даҷа телефон Android. Androidш 14 ҳай агар ки бо обновит кунем мумкин ки бо мисол баландтар шава. Android худаш заводской 14 мешава, 14 сар мешава. Так мана я борга нишон метиҳам Androidш 14. Телефон дар магазин айни ҳол 2 намуд памят ва 4 намуд свеч мешава. Памяти 4 ба 128 я бор гуфта будам ва 3 ба 64 мешава. Телефон свети сиёҳ, сабз, вайт яъне сафед ва блу яъне кабуч мешава. Кадом рангиш ки маъқулай просто ята скриншот мекунӣ, галочка мемонӣ ки ҳой неми свеч якама дар корай. WhatsApp да равон мекунӣ, худо хоҳад операторо ба шумо оперативно ҷавоб хоҳанд ва телефони дар коритона ҳамун свети дилхоҳтона ба шумо равон мекунанд. Доставка ба куҷо ҳастад? Доставка дар райони Москва тамоми метроҳо ва электричкаҳо ки конечно платная ай 300 рубл сар мешава ва доставка ҳама шаҳри областои Россия. Через почта Россия равон мекунем ва доставка Тоҷикистон ҳама шаҳр ноёш ҳастай то ҳамун автовокзали ҳамун ноҳия ёки шаҳртона таксиё қати равон мекунем бемалол соғ саломат то расиданша ҷавобгарем. И буд телефони Redmi A3 дар магазини Realphone ва шумо буд Одилҷон. Сеҳату сарбаланд бошед.